ба муносибати эълон гардидани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, мусобиқаи кушоди шаҳри Душанбе оид ба Панкратион миёни наврасон, ҷавонон ва калонсолон бо иштироки доираи васеъи варзишгарон аз манотиқи гуногуни кишвар оғоз гардид. Дар маросими кушодашавии чорабинии мазкур масъулини соҳа, мураббиёну доварон иштирок ва суханронӣ намуда ба кулли варзишгарон муваффақият ҳамона намуданд. Дар идома ба се варзишгари наврас аз қабили Муҳаммад Назаров, Бузургмеҳри Бурӣ ва Ёқуб Искандарзода барои дастовардҳои назаррасашон дар соли 2019 аз ҷониби Федератсияи Панкратиони мамлакат ҷоизаҳои махсус ва мукофотпулӣ бо маблағи 1000 сомонӣ тақдим гардид. Пеш аз оғози рақобатҳо дар як фазои тантанавӣ суруди миллии кишвар танинандоз шуд. Дар мусобиқаи мазкур 5 даста, 2 дастае аз шаҳри Душанбе ва вилояти Хатлон ва як тим аз шаҳру ноҳияи Тобеи Ҷумҳурӣ бо шумули бештар аз 350 варзишгар иштирок доранд. мақсади баргузории чунин чорабиниҳои варзишин пеш аз ҳама барои ҷалби ҳарчи бештари наврасону ҷавонон ба тарғиби тарзи ҳаёти солим ва махсусан ба намуди зебои варзиши Панкратион ба ҳисоб меравад. Ва мо мебинем ки имрӯз дар ин чорабинӣ қадар наврасону ҷавонон фаъолона иштирок намуда истоданд ва он нафароне ки имрӯз дар ин мусобиқот, яъне дар чемпионати кушоди шаҳри Душанбе ғолиб меоянд, бо медалу диплом ва умуман тӯҳфаҳои таъсисзодаи кумитаи тадорукот қадрдонӣ карда мешаванд. баъдан қуввозмоиҳо дар толори маркази ҷумҳуриявии тайёрии олимпии даставаи мунтахаб бо иштироки беҳтарин варзишгарони мамлакат оғоз гардид. ҳар фарди иштирокчӣ дар вазнҳои худ кӯшиш мекард то ба гирифтани зинаҳои ифтихорӣ даст ёбад, зеро натиҷаи ин мусобиқа барои иштироки онҳо дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ имконияти хуб фароҳам меорад. иштироки варзишгарони зиёд низ гувоҳ аз он аст ки имрӯзҳо насли наврасу ҷавон ба ин ришта майлу рағбати беандоза зоҳир мекунанд. барои пайдо намудани варзишгарони соҳиби истеъдоду бо маҳорат масъулини варзиши Панкратиони кишвар низ пайваста талош ба харҷ медиҳанд. ин чорумин чемпионати шаҳри Душанбе аст оид ба Панкратион ки баргузор мегардад. дар сатҳи хеле хубам баргузор гардеста. шумораи варзишгарон зиёда аз 350 нафара. варзишгарон аз дастаҳои гуногун бо ҳунару истеъдоди баланд ҳунарнамоӣ карданд. мақсади чорабинӣ баргузор намудани мо дарёфт кардани варзишгарои беҳтарин ва рушди равнақи варзиши Панкратион дар ҷумҳурии Тобистон. рақобатҳо бо ҳамин тартиб то санаи 1 март сурат гирифта дар фарҷоми мусобиқа варзишгарони беҳтарин аз ҷониби кумитаи тадорукот бо медалу ифтихорнома қадрдонӣ мегарданд. ҳамчунин ғолибон имкони иштирок дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалиро пайдо мекунанд.